حمد سنا به پروردگار و درود به پایان به پیامبر آخر زمان محمد ابن عبدالله و آل و اصحابشان اما بعد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته درس سیوم سی سی جماعت مسلمین را حق و ثواب دانسته جدایی از جماعت را گمراهی و عذاب می دانیم. ҷамоатро ҳақиқату савоб ва роҳи рост медонем ки ин ҷамоатро фирқаи ноҷиҳа ъне гурӯҳи растагор гӯянд ва ин гурӯҳ ҳамеша бо қуръон ва суннати пағомбар с л вм устувор мебошад ғайри фирқаи ноҷиҳа дигар тоифаи гурӯҳҳо ҳама мунҳариф буда ба гумроҳӣ рафтанд ки дучори азоби иқоби илоҳӣ дар дунё ва охират хоҳанд шуд чӣ тавре ки аллоҳ мефармояд ва ин азт роҳи рост ки пайравии он кунед ва аз роҳҳои дигар мӯъҷиби тафриқа ва парешонии шумо аз роҳи аллоҳ мебошад дур гардед ва аз роҳҳои дигар ки мӯъҷиби тафриқа ва парешонии шумо мешавад пайравӣ накунед яксаду сеюм дини парвардигор дар осмонҳо ва замин як аст ки он дини ислом мебошад аллоҳ мефармояд ҳамоно дини писандида дар назди аллоҳ ислом аст ва низ мефармояд ва беҳтарини оинро ки ислом аст бароятон ихтиёр кардам дини оини ихтиёр кардаи худованд як аст ки он ислом мебошад чуноне ки ӯ дар чанд ҷойи қуръон мефармояд албатта дини писандида дар назди аллоҳ ислом аст иооо инчунин фармуд ҳар касе ғайр аз ислом дина ихтиёр кунад ҳаргиз аз вай чизе пазируфта нахоҳад шуд ва ӯ дар охират аз зиёнкорон аст бинобар ин ин дини барҳаққе ки худованд ҳамаи паёмбаронашро ба он фиристода ва аз ҳадафи аслии он парастиши аллоҳи ягона аст ислом мебошад чуноне ки фарзандони яъқуб алайҳи ссалом гуфтанд ва мо барои ӯ таъоло ва низ мусо алайҳиссалом ба қавмаш гуфт э қавм агар шумо дар ҳақиқат имон ба аллоҳ оварда ва агар ба ростӣи таслими фармони ӯ ҳастед ба аллоҳ таваккал кунед малика булқис ҳам чунин гуфт ҳамроҳи сулаймон ба аллоҳ таъоло парвардигори ҷаҳониён таслим шудам сачум ва ислом динест ки миёни ифроту тафрит ва ташбеҳу таъвил ва миёни ҷабру тақдир ва ноумедӣ қарор дорад чӣ тавре ки аллоҳ фармудааст ки инчунин мо шуморо уммати васат гардондем ислом дини васат ва миёнарав ки дар тамоми корҳо мебошад аз ҳамин ҷиҳат ӯ дар ибодат ва ифроту тафрит яъне кӯтоҳӣ роҳ намедиҳад вадар ҳаққи паомбар с вм ҳам миёни ифроту тафрит қарор дорад дар боби имон ва сифати парвардигор миёни касоне ки сифоти илоҳиро ба сифати башар ташбиҳ карданд ва касоне ки сифоти аллоҳро ба ин кори маънояш бекор ва лағв намуданд мавқеъгирӣ намудааст ҳамин тавр ислом дар мавриди тақдир мухолифи ҷабария ки инсонро یک مخلوق به اراده می داند و قدریه که انسان را آفرنده اعمال خود می گوید و ستیت را انتخاب می اسلام میان امینی و غفلت از آسائش و مجازات پروردگار ноумедӣ аз раҳмати илоҳӣ қарор дорад ки пайравонашро ба имон ва итоату ибодат амр карда мегӯяд ки ҳаргиз гуноҳу масиат карда бошад ҳам аз раҳмату бахшоиши парвардигор ноумед набошед